Чӣ? 1.926? Не, 156. Просто оперативкои 8 дора, 12 дора. No. Боз заправка кисанака. Чӣ мадила? Али 14 Pro барабан дора? Ҳа? 14 اصلا به اون نیست که با خود جا کرده یا دور اومده یعنی مخرم فروشم اونجا تو که پایین که پش کردم یا Агар то несем, метавонам инҷа палакура бу кадом шумоқлак выбор. Номераи телефону подпись. Ҳама чизаш ман ҳамаша бо нишон додам шумока. Пробит шо. Чполш, молош, Наушник бугун подарка наушник шамекунад. Без права не. Аво ҳастен о без права ба Bluetooth ай на. Барабан омад на барабан. На насибат меяд ярд. 5000 на аксу тавги ака мақсад чӣ? Ами сифати ҳисоб шуда баша дигаст. Не, мақсад ҳо акаҷон мемонад. Исон неса мегам ки хона бирен залог мегам. Залог. Залог шада ака. Ман задам ки чегира мемонам. Армода подарка намебуд. Эй, ака исм мераду ака. Ака, ви. Бисмиллоҳ, биё. Буги ака, насибат ака чизи гӯя. Омада. Ҳамон гап нест ака. Шукр насибат чи як додам. Ай ака гирифтам, задем аша. Рақамҳо дар рӯи экран метавонед ки занг занед. Доставка бошад, любой товар дорем. Бисту ҳафт пансад сергазаши. Алиҷон, не акара бизан да база а у а чи ай? А бели ай? А бели бошад созаш. Раби чи? Чӣ биромад ака? О ака, биё да телефонатон ду бизан ака. Ами чанд телефон мехарам қадар падарка ҳастан. Ҳаминҷа бачаҳо ҳамашон омадагиянд ва одамое ки ай дига областҳо занг зестанд, просто так занг назанед. Касе ки телефон дар корай, аз соати 9 саат то соати 10 шава бародарон дар хизматанд. Просто занг мезананд, ака намебадори, ака намебадори, на аҳволи морам бинед. Дета телефонҳо, дета операторҳо, ҳам Телеграм, ҳам WhatsApp ҷавоб додесанд. Если что, савол дододи, иншоаллоҳ ки чине 5 минута ҷавобтан мегиред. Доставка бошад тамоми шаҳр областҳои Россия ва Тоҷикистон. Ака, Реалфон Ба пеш намегим ба Реалфон? Ба пеш. Гап нест ако. Зои нағз аст. Мера тараф даст рост мегард як казан онҷо дар банкомат 17 қисмат ака. Нехе ака не магазин буро тараф даст рост мақсад онҷо фурон буро. Техно пиаджи. Пиаджиш ина хело аст ака. 1256 аст ака. Могам нест. Свет кабутиш. Ина ака. Сумто наличка ака. Ози ака лучше. Якта масашка занам. Қабулак. Садо, сад аяколо. Я думаю, я нака. Ина ака. Калси мегире да коробка мегире. Агар даст мегире ҷавоб метавонад бурад шаш. Меги даст мегире. Ака задагия. Ида ягон кардан дар кор нест, ина комбат ро задан шай. О! Эй! Не, мақсад чизи ҳаст, масалан фурӯшанда. Мода намедонам. Мода меояд, мағлуб мекунад. Пака, ну, сабурин дар комплектация суд дошта бошад, пака, намедонам. Дар комплектация суд сакан, редко одам аст. Хоть номер телефона. Я думаю, насибат си боша ака. Ай насибат мебра ака. Айҷа се магазин сумара ака ҷон растошка ҷон. Мо реалфон барои телефонҳои ака, реал насиб барои телефонҳои. Бигӣ палака. Ай пай, сабон нашавад. Я музика чаони хона дам шия. Ба телефон навад. О. Я я буда. Я та гарантия талон те. Мака. Ки? Учкарам то. 12 аста. Чи про сио. Чима чи цвет аста? Титан серия аста. Сафед, сафед нест. Не. Сери титан. Сери титан. یاد میگیرم. یاد میگیرم. اکای را در چش بود ما وقت کمش کنیم 3000 اکای کلو یک دقیقه 1 2 3 خوبه 56 12 راسtka 36 نیست تمام یا راستکو هست شما نه اکل داده اکایش چی اکا؟ ساوزی کشادگی؟ ا 56 ای 12 56 31500 این اکا خوش اومدین. چرا پرابیک کردن در کراته اونا؟ نه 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 به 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 اون تلفن میگه سجانه بیا تمام تمام ما یه راکجون برای چی میگیم؟ چیش میکنیم؟ مثلا اکانت میکنیم و پیغامات سرچ کردن میگردم. تمام قبل نیست. اکای پری. با اکانت کردن از اینجا. مثلا اکانت شما میکنم برای اکانت کردن یک علاوه وقت می‌برم. با کلامش چی بود؟ Салом алейкум ва алейкум бар салом. Акай Азамат, салом алейкум, алейкум салом. Аламмурод Менгаёров, салом алейкум ва алейкум салом. S24 Ultra 12512 S24 озираш ака нест, S25 S25 хубтар акай. Акай Луғбек ва алейкум ва салом, салом алейкум ака. Акай Шарик Хайбаров, ино чӣ хабар аст? Инҷо ака ягон хабар нест, инҷо ака аксияи калон рафтест, ака любой телефон ака мегирӣ, телефонҳои хеле мақсад аксияи хеле биққагие да ака. Баъзан якум та мегирӣ, ба дуюм та мегирӣ ака, ба любой каса бигирӣ ака, любой свет, любой вайш ҳаста. Ягон саволи дига боша марҳамат. سیو ندارم. ایش ایش یکم فرنا میکنم. ما برق نداریم اکای. نه پیاجی 2028 میبره تو 2028. اکای احمد Мади. Салом алейкум, ака Tecno Camon 40 Pro сколько стоит? 20 500 брат, стоит 20 500 рублей. Махмуд Исмонов, салом, 14 Pro чанд сумай? 14 Pro, ака чи 14 Pro? iPhone 14 Pro ё Redmi 14 Pro? Шарик Хайбаров, раҳмат ва раҳмати калон ака, саломат бошӣ. Акай ненесе, аму аму бачаи кепкаи сирх бачаи маҳай. Кепка сирх кия? Ҳа? Ин ака наушнико пештон да ака. Акай кепка сирх кия даҷа мега бачаи маҳай. Ол беса ки боша даҷа? А? Отат нависа неса, о, если что. Ягон арӯсбозӣ, ягон каса нигоҳ накуҷа всё. Тели Samsung барои бозӣ ҳаста, Samsung ака любой чи барои бозӣ мешава, ам як 25 ҳазора болоша бихар тамом. Маҳмуд Исмонов Redmi 14 Pro ҳаста, акай 18 19 ҳазор рубл сар мешава. Акай Насим Салихов A56 чанд сумай? A56 ҳаста, ака бародарҷон, A56 27 ҳазор рубл сар мешава. Кадом пайванд чи дар корай? Хоб, акай Нессе Номус Санҷар, акай Санҷар кия? Диди ака, диди ака шинохтан то. Хоб, акай Фирӯз, ака билет 10 ноябр, ака барои билет ака ами рақаму 0199 занг занед, 0088 занг занед акаҷон. Акай Муслимиддин. Салом алейкум ака, iPhone 17 Pro Max 512 расфаша гирифта намешава? Мешава ба первоначальный взнос. 100% мешава ака, реально сем яка даҷа ака иншоалло кор табуд мекунем. Апай Сарвиноз Ҳасанова, салом Сарвиноз, ва алейкум салом. Насим Салихов 156, 456 кадом памят. Хоб, ака Redmi 14 Pro нархш чанд сомай? 14 Pro ака Redmi 14 Pro нархш 19000 рубл сар мешава бавзаҷон. Сарвиноз Ҳасанова, Тоҷикистон, Сарвиноз, апа чӣ хизмат кунад шумода? Нафаратон ки тамошо кардасен, дар ҳамин болои видео намхед дубори зер кунед, шитобе ки дар ин боло лайк пайдо шава, ман бошам мотиватсиони саволи ҳама шуморо ҷавоб диҳам. Просто дар болои видео намхед чанд бор зер кунед, тез тез намхед зер кунед, лайк мешава. Ҳамин лайк агар ки 50 та зиёд шид, як телефона намхед просто так мемонем, насиби касе ки бишава ҳамон телефон. Ба нархи намхели, ба нархи намхед гуфти гапо камбағалӣ неу, нархи намхели биққагӣ. Дар пушти магар телефон 15000 боша, 10000 да туғрӣ мекунем. Не ки барои як нафара фақат, барои ҳамара нест. Барои як нафара як телефон, мисол 15000-ра 10 сумда метиҳем ё ки 10 сумара 7 сумда метиҳем. Ба шарте ки ҳамин лайкҳо ай 50 та зиёд шаванд. Давай рафтем. Дар болои видеоам хеле дубори зер мекунем, лайк виши пайдо мешавад. Хоб, саволотона бародаро айсар тиҳем, барое ки як гала савол айҷа уже ма пропускат кардам. Давай, рафтем, ина як кам сум ҳисоб кардеса, короче. Чё, реакция на это? Реакция. Я панҷазра гирифтам, аммо телефонам дидам, рафтам, панҷазра чӣ савол я бора фиристодам, боз бо мерам. Якан инҷа бо мерам. Да бора фиристо урид бо. Ай, аҷа гирифти? Тамом. Мозира тарҷума мекунам, просто тарҷума мекунам. Алишон, чун телефон шумо савол мегзарам. Какая зеленая оригинал шумо? Кадом? Он чанд сола дорад? Не, я дорам, на. Як як чанда? Як ним азор. Ардаш. Там савол. А, ката бодма? ҳабда 428 ҳаста 856. Дувоздаҳ аливка. Афанишаш дувоздаҳ аливка. Я када короче видео омадаге ҳама чиз. 14 14 اینم 14 این که این 15 Не, правда, наличка. Ана женский. Та камера дорад. Алиҷон, Redmi 15. 13 14 15 Nasıl fark ne işe А 756 ҳастак? 756 Ята чёрный. Чехол, кадонам блокша мегирад. Кабель пеш Type-C ба Type-C. Ладно, 500 рублей. Намҷа? Кадом серия дар Кадом модель дар Honor X N3. Мат гуфтан инҷош кушодагӣ бошад. Фаҳмидӣ? Барои чӣ ки пеш камераи пеш чӣ мезанад? Либои вақт шел бизанад, фул не. Шел бизанад. Нигоҳ кун, нигоҳ кун. Камтар пештар мекашӣ. Нишеда тамом дальше мерем. Кудум шака? Карташа, бро. بزن نمیدم. چند گفتم میشم تا؟ 14 بود است. 14. 14 بود. نه 14 کش. من 15. 15 دیگه. حتی به کارتا شما است. یه درنی کامپلکس تخت همه چی دارم. سی پاییز بیا. سی پاییز بیا. آیا طرف سایت. اینجا پالیگون بلوک داره. هشت بر صد پنج هشت بر صد پنج شش Дадастед мегири телефон? Нашон нашон шо? هیچ نگم پاوربانک سیگارتان پاوربانک اصلا اینا ماشینکای اید با دینام یک کدومو ایو ندارم مقصد Стило ғавс, ғавс хати тонки Боло чида ғалти мешканад. Ҳам ғалт ҳам тонкий буд. Кадом? О чехол ами на найда ина акра хуш омадем. Ё яки да бо чӣ телефон то? Акай Луғбек виши монда дар эфир. Чӣ эфир аст? Акай Луғбек хеле мондааст. Касе ки мезанад сумшаги бидеш мезадан шуд. Телефона касе ки мезанад сумзадан шуд бидеш. Ҷавобаш баъди як ҳафта то 15 рӯза мебирояд. Не, агар коғаз гирем, агар коғаз гирем, ҳамон хелада. Як ака мо чун сохта дар зур омадагӣ, 3 рӯз, 3 рӯз, 4 рӯз мекард, ҷавоб шава намерасад. Размер нигоҳ кун, ман намедонам, мо билем ака, мо 41 намегӯм. Дар байни 200 модел ака якта брак, якта мисол кам мешавад. Гарантия ҳаст ака. Допустим, чанд рӯз гуфтам шумо? Я, то 14 рӯза та ки ака агар ягон проблема шавад, биёед телефон иваз кунед. И то як сола сервис. Чӣ дор ака? Телефон сарабкадор. Ака сарак надорад. Мисол ака хед ҳаминҷа шоҳидӣ дар як рӯз ака 10-15 та айфон мефурӯшем ака. По-любому чӣ холиш мезанӣ ку, ту даринша нигоҳ ку, беринша чӣ кор мекунӣ ака? Ба худо қасам нигоҳ ку. Як бор ака нигоҳ кун. Нигоҳ кун. Ҳамин телефони мара кӣ медонад ки сарак надорад? Нигоҳ кун. Нигоҳ кун. Диди сарафи надорад. Диди сарафи надорад ака. 16 Pro Max ака. Диди сарафи надорад. Ман ака сани ба нахе чӣ хол мегардам ака. Ахирам сараф надорад ака. Ин телефонҳо беван ки мо пачка гирифтагием, хай ғалтондагием охи ака чо кунам? Ака ман телефонҳоро аку ду баробар арзон, ду баробар арзон. Не, агар ман ду баробар айда арзон ёфтам метавонам телефон, не ки вай бе гарантия ишо вай восстановление ака. Ин телефонҳо ягон чи иваз шудагӣ нестанд ака. Допустим, масъалаи заряд чӣ мегӯй? Хорошо, мисол ма дидесам заряд чӣ кам мебарад. Ма ягон чи нагуфтесам. Акаҷон гуфтесам иваз мекунем, амир ака аму иваз мекунем, аму димиш ку нормал ака хизмат мекунем. Ба чӣ хотир матра бародар гуфтагай, не яму пас омадагай, ё ака плюс дар чи мегири яму ду истифода мекунӣ, яки мисол дар ҷои 14-15 маъқул мешавад ку, миёй почти ҳамун сум, дусум сесум ҳамун арзонтар мо қабулш мекунем, 15 мегири ака. 15 ра миёи ду моҳ пас дига 16 мегири ака. Фаҳмиди ака? Исхели трейдинг ай дар ягон ҷо намеёри ака, бо гарантияш кати ака. Допустим, агар любой магазин Москва дабара мегӯяд ки ака даст медавон ака, фаҳм ака надавонде самта ака ҷон. Нигоҳ ака, биё ихе мекунем, биё хед ягон телефони дигар выбор кун ака. Аида хубтар ша, фаҳма ки баланд ша, выбор кун. Мисол ягон айфони дига охи ака. Майла возврат мекунем, ака не ки ма буд диагностика Бора ки ма чӣ медонем ки хирди ва чӣ кор истифода кардем. Ма ҳанӯз метавонам бигӯм таки не, ман нафтам хир. Ман як бор ман диагностика як бор диагностика диагностика накунам қабул намекунам. Бовар мекунам. Ман метавонам таки хир ва диагностика биёша 6000 ака як диагностика. Мо устои хумо мебарем ва диагностика мо ҳар моҳа ва 55 000 метавонем. Не, биё хай аммо адрес хумо наметавонем та? Ин наздикода. Бира диагностика биёша. Не ки ту мебариш, ту пул мегирӣ. Ман пул намегирам. Барои ки ман вай дар ҳар моҳ. Биё адрес менависам ака, барша ака, коғаз ман нашуди тамом ака. Коғаз биё ман дарча мебинам чӣ дар дорад. Телефони ман биё ман мебарам шаб кесам ака. Як ҷавоб се чор рӯз пас мебарам. Акаҷон, гарантия дар любой ҷо ҳарӯз дорад. Дар любой ҷо ҳама хеле дар любой ҷо то 30 рӯз ҳама ҳаст, 4 рӯз гуфтесам. Бой магазин. Ма вайдам, ака биём ҷо саниш мекунем, давай нарх 15 000 10 000 ки дар 30 000 мефурӯшад. Ма ака гуфтесам, ма дар ҳамин соат 4 гуфтесам, ман надидам нагом гарантия ака. Видео кун, видео гуфти гапо нав چی باید بدونم که نشون شده باید قبول نکنم. اینا با تکه 82 شب با تکه با 84 دادم شد. Прямо ҳамин ҷо Тоҷикистон мерам, занг зада телефонро роӣ кард. Боз дем телефонро буй кака ма дурӯғ мегӯ, афча намекунӣ ку. Боз як видео ку ман микрофонро дар видео мегӯм, чтобы ки ту заказали цена дар ягон ҷо сахнаш кунӣ без тяка. Сарафиноша бошад, сурат мегирем ҳамин хел ба ҳамин сарафина ба ҳамин чиз қабул мекунем. Агар ма қабул накардам. Мекунам ака гуфтесам. Қабул мекунам, ман намегӯм қабул намекунам. По-любому ман аз сервис мебарам ки баъзе қабул кардам. Боз ту мераи занг мезанам, мегӯяд миёй ду понздаҳ як си мешавад. Правильно? Сервис мекунам. Ҷавобаш буро ман миёй сума возврат мекунад, ки ягон чизҳои навтар мегирӣ. Ман намегӯм ки килояй. Дар любой телефон байни 200 сар модела тасдиқ брак меброяд. И техника яка. Ман барои чӣ варақ додагим? Варақ додагим ки ман ба кун ман ба кун ҷавоб мегӯм ака, фаҳмидӣ ака? Ин варақ маънои ҳама дорад. Ҳама бояд бидонад чиза. Дар ягон магазин телефони биёда гарантия наметиҳанд ака. Дар ягон магазин. Дар ягон магазин телефони биёда гарантия наметиҳанд. Мо телефонҳоро ака халқи кӯча намегирем. Прямо ака масалан аз Дубай мебиёянд ака. Не ки мабоҷое ки ягон одами мисол клиент мега ака телефон ма намегирӣ, хеле намекунӣ, мо мегирем, не ки шумо бора ҳаминҷа сар мегирӣ то ҳаминҷаша, конс давра мекунем, баъд мегирем. Фаҳмидӣ ака? Телефон кош так омада нестам. Ин телефон ака овардагия, як моҳ пеш гирифтӣ ака, як моҳ пеш гирифтагия, ин омад ака бо 14 пора ба чӣ васл кардам? Ба 16 пора ина бо иваз кардеса. Ҳамун нархи худаш паш. Чанд сум ака минус кардам? Ман телефони ака додесам. Чанд сум ака минус кардам примерно? Видам ман кӯчак нархи худаш қабул намешавад. Нархи худаш қабул кардага, фаҳмидӣ ака? Телефон куда ягон ҷо фурӯхта наметавонӣ ака. Ту бияка любое время телефона ҳашта ба нархи худаш ака иваз мекунӣ, дигар телефона мезанӣ. Мабодо ягон чиз ягон сума меғалтад, 15 000 меғалтад, мегирӣ меравад телефон. Айтаи тадин дар ягон ҷо нест. Эй, дин ҳами ки буд ҳаминҷа? Дина шав, ба худо қасам як ним соат ҳаминҷа раҳатчӣ кардем. Торговаться каса киса қатур намегирад. Бента ай самобайла ҷой ҳаминҷа гирифтагия. 14 Pro Max. 14 Pro гирифтагия, ва 14 Pro иваз кунам. Телефони магазин гирифтагия, телефон сараф надорад. Телефон аз бозари 15 4 5 ки дар киса сум ғалтидай. Омада гуфта ки ҳамун продавец аст ки ака бира любое время биё, ман ҳамин суми худ қабул мекунам. Фаҳмидӣ? 15 час омада нигоҳ кун, нигоҳ кун, ака иҷа сараф не қасум қабулш мекунам. Ва пасан хеле. Ма бача ака 15 час гуфти ки ин сарафинош қат қабул мекунӣ, сарафин худ мехтонам. Ман телефон надорам. Холи чиза карда гӯш карда нестам. Кош тои нагар. Зад омад, Нара кашкаре? Нахи нормально. Ина шава камеш. Ҳар магазини кори моро карда наметавонад. Мо гарантия медиҳем ба чӣ ба садиқ маълум Шака карда чӣ مبادای گفته سمکه دو پلیبون باید چخال میگردی چخال داری مگر نمیشه تو پلیبون باید چخال میزنی چخال میزنی رنگ هم چخال من چخال پلیبون باید چخال میزنی فروختنی شدی بیا بومو میخرم در یگان جای فروختن نمیتونی فروشه ما نکردم برای که هر یک گرگی هست که اینجاش خیلی خیلی اگه آدمی که مکان وایسا بود اگه میگم تلفن چه خیلی کم اگه خبر نکردی اینم چیزی آدم تلفن من چند پدر تلفن برا 52 هزار якан телефон 54 5 прайса телефон дар 52 200 бора ки тест лега канал дар 52 54 55 ҳазор лака иш кард боз ака бора ки дура телефон бояд батареш бисёр бояд чӣ кам чӣ ба чӣ нафар батареш чӣ харом мо да 5 рӯз мекунам мо да 5 рӯз унам ҷабра ка 14 поне 15 флора бин 15 бин ёки 13 флора бин иш сарак надора иш надора иш фарқ чӣ фарқ намекунад ба телефоншон на хушна ҳама як соат вақт надорем ки рафт, як соат як бор диагностика кардан дар кора. Ман гуфтаам як каме ҷавобини баста мешавад. Ҷавобини ман роӣ накунам, баъд ду сола ҷавобини баста шавад. Ду сола зиндагӣ умрам. Вале назани ки бо соҳиби шумо рафт кӯмак шавад. Яка трейдинга? Ака чанд пул додед шумо? Не, яка 16 пул. Яка 14 16 гирифтед. Ну, зачем я? Потому что хоть средний сюда. Агар ака набошам, Аллоҳ барои медам барои ки закон мо ҳамин Доставка без сумок. Диагностика адамо ремонт намекунем. Диагностика дар проблема намега. Мо як плюс дорем диагностика. Диагностика мора баъд телефонро пеши овардан баъд диагностика мекунем. Тогда баъд диагностика мекунем, мега телефон брак накун. Мо телефонро мебарем амуда дар ушош мепарем. Телефон мо худо мегем телефон брак бошад. Брак бошад ва ина мега мора пул нав самати. Ёки пул самати. Мо да ана и плюс. Фаҳмиди? Мо просто так сервис. Боз ман ра бигирем ку. Брака қабул намекунем. Мега чӣ вақт пешрафт наёвард, диагностика накард. Мо набарам брак боша ку, баъд мега ки шо қабула бракай ё пул саметиҳам, ё ки ҳамун пеш вақт диагностика када ба назар нагирифта брак ку мо гузаронда, мо да гузаронда, баъд вақти ҷо мегӯяд. Кадяка, ин хеле тема аст. Шумо ака клиентен, шумо фақат фурӯша медонед, харида медонед. Шумо мехаред, дальше фикр намекунед. Дальше фикр намекунед. Не хеле тема. Не магазин красота то писаем, дарам дуруст кар роҷа вообще бой барака. Медохта гум мекунед. Чӣ гапа мезанед? Фақат харида акаш медонед. А дар пушти харид ӯ баъзе проблемҳо ҳаст, ки фақат магазин чӣ медонад, сервис медонад, компания медонад. Фаҳмидед? Не хеле тема. Агар 15 000 боша, 48 000 агар биёяд, 15 000 агар бошад, як тоқа компания медонад, сатуни намедонад вақт. Ин сатуниҳо ягон чӣ нахемаем, оптом шаст мемонад. Як тоқа компания медонад. Барои он қабул мекунем ки аз ҳамон Алиҷон, ака, мумкин ки пага шав ҷавоб барои барои ки рӯзи якшанбе, рӯзи якшанбе кор мекунад, шарика намекунад. Имшаб бега мебарем, ки саҳар мумкин ҷавоб мекунад. Рӯз чоршанбе Если что, ака, ага, потоки на ака, قبول کردی؟ Нагирифт. Лапачка. Нашида? Всё, брат, слушай. Не, брат, все равно понятно, что народа сам не. Ну, что так, так, касе, касе, сам не. Павло, ходи, канал, мы даже. Я камера, ты не слава, на видео писать. Салом алейкум. Чанд сабр шумо рафтор бигир чанд сабр. Чашм. Чашм. Добра. Пага као занг назем бицишта хаба хадем. Рақс банҷа ҷума шакал акман ҷа ҷума пая кишма пая хидмат шумо ҷа. Исми ай салам. Маму 52 секунд чӣ тамом. Мамур мегӯям Исмоил.